ассалому алайкум падарон, модарон, бародарон ва хоҳарони азиз, хуш омадед ба канали Ҳамнаво. Бо шумо ҳастам Али Акбар. Дӯстони азиз, пеш аз ҳама аз аҳволпурсии шумо хоҳонам, яъне ки сеҳат саломатии шумо хуб аст. Як видеои дорем имрӯз дар ҳақиқат барои бисёриҳо фоиданок аст, барои бисёриҳо шояд мега барои мо дар кор нест. Барои пешрафти канали мо ҳатман якто лайкро гузореду дар имотон поделиться кунед. Шояд ба шумо дар кор набошад, барои дигар касо дар кор аст. Донед ки мо ҳар каса реклама намекунем. Бисёр аст мехоҳанд реклама кунанд, аммо ма ягон одаме ки мақсад гаранти қати мақсад кафолат қати кор накунад, ма он касро реклама намекунам. Ба ҳамин хотир Ака Абдукарим ама соле ки пеш аз пандемия буд, ма рекламаш мекардам. шуморо аз Москва ва Московский област гирифта ба сарҳади Қазоқистон ва аз он ҷо шумо агар хоҳед ки ба Тоҷикистон биред, шуморо иншоалло ки савор мекунанд. Чӣ хеле ки шумо медонед, мо ҳамавақт хабарҳои аниқ, дақиқ ва чизҳои хубро барои шумо пешкаш мекунем. Ва имрӯз барои шумо Ака Абдукаримро тавсия медиҳам ки шуморо аз Москва ва Московский област гирифта то сарҳади Қазоқистонро бурда мерасонанд бо хости Худованд. тӯли як сол мо қати ин кас ҳамкорӣ кардем, яъне ки рекламаоша ма мекардем. Ягон кас шикоят кардагӣ нест то имрӯза ва иншоалло ки шикоят нахоҳад кард, ба хотире ки Ака Абдукарим бисёр инсони хуб аст ва дар ваъдааш меистад. Чӣ хеле ки шумо медонед, нархи билети самолёт қимат шуда, шуморо то сарҳади Қазоқистон бурда мерасонад ва мегзаронад. Дар он ҷо шуморо ба таксиҳое ки ба Тоҷикистон меоянд, мақсад шуморо то ҳамҷоро мақсад мебаранд, дастгирӣ мекунанд ва шуморо шинонда иншоалло ки ба таксиҳое ки шумо мехоҳед бием ба Тоҷикистон равон мекунанд. ва танҳо шумо Ака Абдукарима номероша сохранӣ мекунед, дар болои экран аста сохранӣ мекунед ва мегӯед ки мо аз канали Ҳамнаво занг задистем ва барои шумо дига хел муомила мекунад, яъне ки муомилаи хуб мекунад ва скидка мекунад ва чизе аз дасташ биёяд барои шумо мекунад. ва ҳозир шумо мегӯед ки мошиношон чӣ хелие. албатта ки ин барои шумо муҳимае, ба хотире ки раи дуроз меред. мошиноша дар рӯи экран мемонам, мошиноша мебинед, мошинои хуб аст, вип аст ва дар ҳақиқат мошинои барои тамоми муштариёшон хуб кардагиянд ва барое ки шумо роҳат бирен биен. Ака Абдукарим ҳамеша дар хизмати тамоми муҳоҷирон аст. худованд нигаҳбонтон бошад. ба ҳаматон рӯи сафед. канали мо дар сомонаи YouTube Ҳамнаво обуна шав ва аз видеоҳои нав бохабар бош.